ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо бароҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. Топови ҷангвари вазни сабук UFC Чарлз Оливейра, оиди реваншаш зидди Майкл Ченлдер ва оиди камарбанд фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. шумо танҳо ба муҳорибаҳои ӯ назар кунед. ӯ доимо хашмгинона меҷангад. ӯ ҷангвари хашмгин аст ва доимо ба пеш меравад. ҳамчунин худи ман доимо ба пеш мерам. ман доимо барои ҷанг мерам. ӯ табиатан чунин ҷангвар аст. барои ҳамин ин чизро тағйир дода намешавад. ӯ ҷангвари хашмгин аст ва ӯ доимо дар якум раунд хеле хатарнок аст. агар ки ту чемпион шудан хоҳӣ, пас ту фикр намекунӣ ки дар куҷо ва зидди кӣ. ту танҳо оиди камарбанд фикр мекунӣ. аз ҳамин сабаб барои ман муҳим нест ки дар куҷо ва зидди кӣ меҷангум. барои ман муҳим унвон аст. ҳама фикр мекунанд ки ман аз Ислам Махачев реванш гирифтан мехоҳам, аммо ин гуна нест. гап дар он аст ки ҳозир камарбанд дар дасти Ислам аст. агар камарбандро дигар кас гирад, пас ман дар фикри муҳориба зидди ӯ мешавам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки реванш байни Чарлз Оливейра ва Майкл Ченлдер аллакай шаби 16 ба 17 ноябр дар турнири UFC 309 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. чемпиони пешинаи вазни нимсабуки UFC Александр Волкановский тарафдори он аст ки UFC камарбанди вазни вазнини Ҷон Ҷонсро озод кунанд. агар ки Ҷонс чемпиони ҳақиқии вазни вазнини UFC будан хоҳад, пас ӯ бояд ки зидди чемпиони муваққатӣ Том Аспинал муҳориба гузаронад. агар ки Ҷонс ин корро накунад, пас ӯ мероси хуб мемонад. аммо агар хоҳад ки ӯро дар ҳақиқат чемпиони UFC дар ду вазн шуморанд, пас ӯ маҷбур аст ки бо Том Аспинал вохӯрад. агар ки ӯ худро беҳтарин чемпиони вазни вазнин шуморидан хоҳад, пас ӯ бояд ки ин корро кунад. Том Аспинал аз ҳама хатари калон дар вазни вазнин аст. ӯ дар ҳама мавқеъ хатарнок аст. дар замин, дар стойка ва ӯ ҷангвари ҳақиқии вазни вазнин аст. Ҷон Ҷонс бо Алекс Перейра ҷангидан мехоҳад ва ман ӯро мефаҳмам. ин муҳорибаи калон аст, ҳамчунин муҳорибаи пулӣ аст. аммо дар чунин ҳолат ӯ бояд ки камарбанди чемпионии вазни вазнинро озод кунад, чунки чемпиони муваққатӣ Том Аспинал аст, ки бо ӯ Ҷонс ҷангидан намехоҳад, гуфтааст Волк. ва дӯстон, дар ҳақиқат ин кори аҷиб аст. Том Аспинал чемпиони муваққатӣ вазни вазнин аст ва ӯ ҳатто камарбанди муваққатии худро ҳимоя кардааст ва ӯ дар ҳақиқат арзанда аст ки барои камарбанди доимӣ муҳориба гузаронад. ана оиди Ҷонс бошад, пас ӯро шаби 16 ба 17 ноябр дар турнири UFC 309 муҳориба зидди чемпиони пешинаи UFC Стипи Миочич интизор аст. дӯстон, хабари беҳтарин барои мухлисони тоҷик, махсусан барои мухлисони Самандар Муродов ва Бахтовар Юнусов. ин ду варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов ва Бахтовар Юнусов айни замон дар Амрико қарор доранд ва дар як зал тамрин карда истодаанд. ҳар дуи онҳо рекорди бебохт доранд ва ҳар дуяш дар UFC баромад кардан мехоҳанд ва чӣ гуна ки мебинем ҳар дуяш соҳиби визаи амрикоӣ шуда ба он ҷо сафар карданд ва тамринҳои худро дар он ҷо оғоз карданд. акнун интизори хабарҳои беҳтарин мешавем. ва дӯстон, дар Амрико будани онҳо хеле хуб аст, чунки бисёр вақт дар UFC барои иваз кардани ҷангвар рақиб дар муддати кӯтоҳ дар кор мешавад, ки бисёри ҷангварон дар чунин ҳолат соҳиби шартнома бо UFC шудаанд. масалан, мегирем варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов дар муддати кӯтоҳ муҳорибаро қабул карда бо UFC барои 4 муҳориба шартнома баст ва чунин ҷангварон бисёранд. аз ҳамин сабаб дар Амрико будани Самандар ва Бахтовар хеле хуб аст. мо бошад ба онҳо барор хоҳонем ва хабарҳои навро аз онҳо интизор мешавем. шумо бошад дӯстон, фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.